дастаи олимпии тоҷикистон нахустин бозии худро дар ҷоми осиё 2024 бар муқобили тими миллии олимпии арабистони саудӣ анҷом дода бо ҳисоби 4-2 мағлуб шуд. вохӯрии мунтахабҳои футболи тоҷикистон ва арабистони саудӣ дар варзишгоҳи байналмилалии халифаи шаҳри доҳа баргузор гардид. ёдовар мешавем ки тими миллии футболи то 23 солаи арабистони саудӣ қаҳрамони феълии ҷоми осиё ба ҳисоб меравад. дар дақиқаи 17-уми рақобат футболбози дастаи арабистони саудӣ Раян Ҳамед тӯбро вориди тури дарвозаи якачини тоҷикистон намуда ҳисоб кушода шуд. дар дақиқаи 23-юми рақобат як ҳуҷуми футболбозони ҷавони тоҷик ба гол табдил ёфт. Амадони Камолов тӯбро ба Руслан Хайлоев ҳаво дод, ки ин футболбоз моҳирона тӯбро ба дарвозаи рақибон ворид намуда ҳисоб 1-1 шуд. дар дақиқаи 8-уми изофанамудаи қисмати аввали вохӯрӣ арабистони саудӣ боз пешсаф гардид. Хайтхам Асирӣ муаллифи голи дуюм гардид. дар дақиқаи 55-уми рақобат бори сеюм тӯб вориди тури дарвозаи мунтахаби то 23 солаи Тоҷикистон шуд. ин навбат аз ҳайати дастаи арабистони саудӣ Яман Яҳьё голзанӣ кард. баъдан ин нимуҳофизатгари мунтахаби ҷавонони арабистони саудӣ муаллифи 2 гол дар ин вохӯрӣ шуд ва ҳисобро 4-1 гардонид. ҳамлагари марказии мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон Рустам Соиров бошад. дар дақиқаи 64-уми рақобат боз як голи дигарро ба самар расонида ҳисоб 4-2 шуд. аммо дар идомаи вохӯрӣ мухлисон дигар шоҳиди задани гол нашуданду натиҷа бе тағйир боқӣ монд ва ҳамин гуна мунтахаби олимпии Тоҷикистон дар аввалин бозии худ дар гурӯҳи С ба нокомӣ дучор омад. бозии дигари гурӯҳи С миёни мунтахабҳои футболи то 23 солаи кишварҳои Ироқ ва Таиланд ғайри чашмдошт сурат гирифт. тими миллии футболи Таиланд бо ҳисоби 2-0 Ироқро шикаст дод. дар ин вохӯрӣ ҳарчанд муддаёни асосӣ барои пирӯзӣ ироқиҳо маҳсуб мешуд, вале футболбозони тайландӣ ба ҷоми осиё бисёр ҳам омодагии хуб дида буданд. дар дақиқаи 26-уми рақобат футболбози бошгоҳи Патум Юнайтед ва тими миллии то 23 солаи Таиланд Ёрис Шолтлен ба задани гол мушарраф шуда дастаашро пеш саф гардонид. тайландиҳо голи дуюми худро дар дақиқаи 65-уми рақобат ба ҳадаф расониданд. ин навбат футболбози бошгоҳи Порт Эмтай ва якачини олимпии Таиланд Терасак Пиофимай голзанӣ кард. дар идомаи вохӯрӣ мунтахаби Ироқ 10 нафара бозиро идома дод, зеро Ниҳод Муҳаммад бо иллати қоидавайронкуниаш корти сурх гирифт ва майдонба дар гардид. Down to 10 men for the last 20 minutes. The reply in the 81st minute. Muntada Mohamed with a solid header. ҳамин гуна пас аз анҷоми даври аввал дар гурӯҳи С арабистони саудӣ бо касби 3 имтиёз садрнишин аст. тими миллии футболи Таиланд дар зинаи дуюм қарор дорад. мунтахабҳои олимпии Тоҷикистон ва Ироқ бошад бидуни имтиёз дар зинаҳои сеюму чоруми гурӯҳ мавқеъ гирифтанд.